Як комментария мекунӣ, BMW GC-ра мегирӣ, я подписаться мекунӣ, BMW M5 F-ра мегирӣ, я билет мегирӣ, брат, Cadillac GMC-ра мегирӣ. Рӯзи 15 числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва финали бозии анами Cadillac GMC 2024 ё хона дар центри Душанбе, чортаи дига BMW FC, я BMW GC. Просто ай лайки, комментария, подарка. Кадом нафаре ки то рӯзи 15 билет мегирад, болои анаи мошини 100 ҳазор доллара 100 ҳазор сомони дига подарка, болои FC 50 ҳазор сомонии дига подарка мешавад, ки ҳозир билет бигирӣ то рӯзи 15 числа. Ба я 55 сомоне ки просто, брат, каждый день расходш мекунӣ, ҳамин қад мегӯм, ки ба 55 сомон ту соҳиби анами FC мешавӣ. FC ки любой тад любители, вақти, соати, минутш омадагие, ки ҳамин видео пешта биромадагие, ту соҳиби анами Cadillac GMC шидагӣ. Времяра просто так назгарон. Ба 55 сомон дар зиндагии ту, дар болои бизнес ту анами мошини 100 ҳазор доллара плюс биёя, и хуб нест? Там анам одаме ки худат Cadillac GMC айма бридагӣ, брат, ту бо метавонӣ, ки як бори дига Cadillac GMC бибрӣ, мисли ӯ дафа риск кунӣ. 1 миллион сомон 100 ҳазор доллар арзиш дорад. Кадом нафаре ки 1200 сомон дар билет мегирад, ҷош да як телефон подаркаш мешавад, бо ҳамун билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Пиёда гаштан хуба ё ба мошини худат бидан хуба? Фақат ҳаракат кун, ки ояндаи худта хуб кунӣ, брат. Рӯзи 15 числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва финали бозии анами Cadillac GMC 2024 ё хона дар центри Душанбе, чортаи дига BMW FC, я BMW GC. Просто ай лайки, комментария, подарка. Рӯзи 15 числа як кетида анами BMW GC-ра бе пул ма ай лайк, комментария, поделиться история, ту соҳиби анами BMW GC мешавӣ. Барое ки ман чизе ки ваъда кардагим, худат медонӣ, ки ман 100% бурда дари хонаи ҳар яктада споридагим. Худат рафта дидагӣ, ки X5 ма бурда ба як комментария дар Қирған споридагим, видео шаби 1 миллион просмотр. Ба як 55 сомоне ки просто, брат, каждый день расходш мекунӣ, ҳамин қад мегӯм, ки рӯзи 15 числа миллиард фоиза бозии ман мезгара. Ба я подписаться кардан дар телеграм канали Абдуллоев ТВ, ту соҳиби анами BMW M5 F10 мешавӣ, брат. Ман ҳамин бозӣ мемонам, бозии конкретнаи мардаки мемонам, бозии мемонам, ки мошиноша дона дона чинда чинда меорам, бозие ки мемонам, ки ай ҳама қимат мошин мемонам, мошине ки 2024 мемонам, мошини арзанда мемонам. Як бор бес ба 55 сомон дар зиндагии ту, дар болои бизнес ту анами мошини 100 ҳазор доллара плюс биёя, и хуб нест? Худат намқа хулоса таброр, ки ба 55 сомон ту соҳиби анами FC мешавӣ. FC ки любой тад любителен, любой тад биё дар бозӣ иштирок кунем. Заррае ки сомневаться дорӣ, марҳамат, биё дар бозӣ иштирок кун. Кадом нафаре ки 1200 сомон дар билет мегирад, ҷош да як телефон подаркаш мешавад, бо ҳамун билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Вақти, соати, минутш омадагие, ки ҳамин видео пешта биромадагие, ту соҳиби анами Cadillac GMC шидагӣ. Там анам одаме ки худат Cadillac GMC айма бридагӣ, брат, ту бо метавонӣ, ки як бори дига Cadillac GMC бибрӣ, мисли ӯ дафа риск кунӣ. 1 миллион сомон 100 ҳазор доллар арзиш дорад. Кадом нафаре ки то рӯзи 15 билет мегирад, болои анаи мошини 100 ҳазор доллара 100 ҳазор сомони дига подарка, болои FC 50 ҳазор сомонии дига подарка мешавад, ки ҳозир билет бигирӣ то рӯзи 15 числа. Як комментария мекунӣ, BMW GC-ра мегирӣ, я подписаться мекунӣ, BMW M5 F-ра мегирӣ, я билет мегирӣ, брат, Cadillac GMC-ра мегирӣ. Времяра просто так назгарон. Пиёда гаштан хуба ё ба мошини худат бидан хубай, брат? Ӯ мардак дар зиндагӣ риск кардагиай, та мисли анам одам риск, та мисли анам одам ҳаракат, ки барои зиндагӣ як чизи худат мешай, брат. Вақте ки ҳам Кадиллака мезани, як бор бес фикр ки вақте ки мошини 100 ҳазор доллара дорӣ, қишлоқ медрои, ай худат 10 сол калона акаҷони ма чӣ хеле мегӯяд. Ҳозир бидро 55 сомон парто, брат. Рӯзи 15 числа биё соҳиби анам Кадиллак GMC ша. Рӯзи 15 числа биё соҳиби анами FC ша. Анам рақамҳои 121 21 25 ҳам WhatsApp, ҳам Душанбе Сити, ҳам Алиф, любой чӣ дора. Фақат ҳаракат ки ояндаи худта хуб кунӣ, брат. Любой кас любой чӣ гуфтан мегиранд, вая бия натед аз зиндагӣ. Хай, як кас гап зад, як кас дига бо пага таърифат мекунад. Хай, яки мебирӣ, ҳамон одам бо таърифат мекунад ко. Хай, гуфта намеша. И тарафам гап мезана, ӯ тарафам гап мезана. Ҳаракат кардӣ, ҳаракат кардӣ, ҳаракат накардӣ, ҳеҷ чӣ накардӣ. Ҳамин қа гапат мегӯм. Худо нигаҳбон.